салом алейкум мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастем. Барои БХТВ мошенник ва Муҳаммад ТВ ҳозир ҳашта. И ФСБда, и МВДда, и Генеральная прокуратураи Российской Федерацияда аризаи ман тайёр аст. Охирон видео аст. насиб боша ман пешниҳод мекунам ҳама тарафа баъд як эфир мезгаронем. И ба ҳами таваккалшон ба Худо. Амал кардан дар кор аст. дӯстон, БХТВ як мошенник одаме. Билет нахарем дӯстони азиз. ӯ картое мемона, ман дар аризаам пешниҳод карда ҳастам. пулотон ҳамаш давлатӣ мешавад. ман гарантитон медиҳам. БХТВ, Муҳаммад ТВ мошенниканд. Литсензия надоранд. чӣ ба намеран Тоҷикистонда бозӣ бизгаронанд? аввал Тоҷикистонда мегузаронданд ку. Литсензияшон нагирифтанд барои мошенникишон. дар байни 8-9 моҳ именно барои БХТВ ва Муҳаммад ТВ ҳазоро шаҳрвандо занг заданд ки Соқофайёб мо қарз қавола кардем, бозиша нагзарондесай, имрӯз пага кесай, ақоратмон мекунанд, аз номи мақомотҳо гап мезананд. маран занг заданд. но наоборот, БХТВ-ро хоҳаш ақорат карданд ки ман запс дорам. БХТВ навишти, интизор шав. ман интизорам. бандит? ҳайвон. ман диплом за шаткаиям. бисёр одамои БХТВ мегӯянд ки Соқофайёб як гудакай кори хато кеса бас мекунад. аммо одамое ки дастгирӣ мекунед ин шайтони мошенника, гудакш мегӯед Соқофайёб бубахшаш, бахшида намешавад. ин қадар ҷавонои моро миёношона шикастесанд. намебинед шумо? ҷавонои мо именно дар территорияи Российской Федерация қарзи қавола мекунанд, кредит мегиранд, бовар мекунанд ҷиянтона БХТВ-ра. билет мехаранд 100,000 рубля, 200,000 рубля, 20,000 сомонида, ҳастай 40,000 сомонида билет гирифтагида байни 10-11 моҳ. ин одаморо оқибат чӣ мешавад дӯстон? нигоҳ ман тогиҷоро фикр мекунам. хай кредит гирифти бояд биспорӣ кун. баъд даст ба наркотик мезананд, ай 8-12 сол пишти панҷара мераванд, ё ки ба гурӯҳи террористҳо куш мешаванд. бандитизм дӯстон як решаи терроризм аст. насиб боша ман пешниҳод кунам эфирма бизгаронам, як открытие письмо менависам дастгоҳи президент. АЯ Тояша менависам открытие письмо. и дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунам. дӯстони азиз, ман бисёр видео намекунам, ман амал мекунам. ман гуфта будам як сол пеш ки 2025 мо бояд бисёр мусорро бояд тоза кунем. ман ба гапам истодам. як ҷаҳон ташаккур. БХТВ, Муҳаммад ТВ, угрожат накунед. ман чораи шуморо қонунӣ мебинам. БХТВ, ман интизорам. гуфти ку видеото удалит кардӣ. як рӯз видео кардӣ ки гум мешавӣ. гум худат мешавӣ. бовар кун. угрожат накун. патсанд, ҳаромхӯр, кофир. лаънат ба падарат ки тра ҳеҷ намега, рад намегира. лаънат. ман дар нуму фамилия отчества ту туфкаиям. чӣ фаҳмидӣ? ман дар ҳамин ҳаёт нағз мебинам бандита, экстремизм, терроризма чумарӣ карданд. и ту чумарид мешавӣ. ман тра гарантит медиҳам. шайтон, мошенник. номи Худоро дар даҳанат нагир. кофир.
бимбираюста мар нӯшидам одамот хо ҳар тақурат кардам бинанг биномус чурбан бехатеве патсан хушу гап зан боло гап назан мақати курукат гап мезанам ту интизор шав кори хато кардам ки пишита занг задам номерош ҳамаш дастгоҳ пешниҳод мешаванд дастгоҳда пешниҳод мешаванд бахши зиҷод ман гарантитон метам падари миллат гуфта буд ман чӣ кор кардесам барои ояндаи фарзандом навасон кардесам бехава тв муҳаммад тв даҳо ҳазор миёни фарзандои падари миллата шикаст бо шумо мехезен дастгириш мекунед кунамакӣ накунед садқаи хубиёи падари миллат кунай хели шуморо просто мара камтарака алам кардаги аст курнамако кур мешен як ҷавон ташаккур ҳамватанони азиз ман ёра медонам чӣ кор кунам ман нағз мебинам ёра ман чӣ коршон мекунам интизор шед дӯстон телеграммада илтимосон мекунам подписатсия кунед телеграмма